24 октябр дар шаҳри Қазон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии БРИКС ҷамъ ва БРИКС ва ҷаҳони ҷануб бунёди якҷояи ҷаҳони беҳтар иштирок ва суханронӣ намуданд. Дар суханронии худ сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи роҳбарони давлатҳои иштирокдори ҳамоишро ба масъалаҳои мубрам ва воқеияти кунунии вазъи байналмилалӣ ҷалб карданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки имрӯз муттаҳидсозии кӯшишҳо барои таъмини сулҳи пойдор, амну субот ва рушди устувор беш аз ҳар вақта зарур аст. дар ин зимн сарвари давлати мо аз пешниҳоди нави худ дар маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба қабули қатномаи махсус 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда ёдовар шуда, эзҳори умед намуданд, ки ин ташаббус мавриди тарафдории ҳамаҷониба қарор хоҳад гирифт. дар робита ба равандҳои хатарангези сиёсӣ, таҳдидҳои терроризми байналмилалӣ, ифротгароӣ, тундгароӣ, киберҷинояткорӣ, гардиши ғайриқонунии силоҳ ва маводи мухаддир, инчунин дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромарзӣ, президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд, ки Тоҷикистон пайваста ҷонибдори густариши ҳамкорӣ бо тамоми шарикони байналмилалӣ дар мубориза бо ин таҳдиду хатарҳо мебошад. ҳамчунин таъкид гардид, ки аз ин рӯ давлати мо дар доираи раванди душанбе дар самти мубориза бо терроризм ва маблағгузории он ҳамкории бисёрҷониба ба роҳ мондааст. аз рушди бениҳоят хавфноки вазъ дар ховари миёна ва авҷ гирифтани низоъҳо, ки боиси талафоти зиёд дар байни аҳолии осоишта гардидааст, изҳори нигаронӣ карда шуд. сарвари давлати мо иброз доштанд, ки ҳама гуна масъалаҳои баҳсбарангез, низоъ ва ихтилофҳоро метавон бо роҳи сиёсӣ ва дипломатӣ ҳал намуд. мушкилоти дигаре, ки президенти кишвари мо ба он таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд, ин оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва офатҳои табиӣ фоҷиабор мебошад. сарвари давлати мо ёдовар шуданд, ки моҳи майи соли 2025 Тоҷикистон тибқи қадномаи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид баргузор намудани конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро дар шаҳри Душанбе ба нақша гирифтааст ва аз сарони давлатҳо даъват карданд, ки дар ин чорабинии муҳими байналмилалӣ иштирок намоянд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешидани тадбирҳои амалӣ барои гузаштан ба иқтисоди сабзро, ки ҷузъи муҳимтарини он энергетикаи сабз мебошад, ниҳоят муҳим шумурданд. гуфта шуд, ки танҳо ҳамкории густурда барои наслҳои оянда дар сайёраи умумии мо замин шароити мусоиди зиндагӣ фароҳам оварда метавонад. калиди расидан ба ин ҳадафҳои наҷиб рушди минбаъдаи муколамаи тамаддунҳо номида шуд. дар фароварди сухан сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки ҷаҳони ҷануб бо нуфузи худ дар равандҳои глобалӣ ва имконоташ метавонад ҳамаҷониба ҷаҳду талошҳоро ба бунёди ояндаи беҳтар сафарбар намояд.